салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро нархҳои мотоблокҳо, мотор, присеп, плуг, чизил ҳамаи намуди барои мотоблока баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо аз шумо мехоҳам хоҳиш як дона лайка биҷақед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед, дар шумо чизе маъқулаи дар комментария бинависед. иншоалло мо кӯшиш менем баҳри шумо пешкаш кунем ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсаби ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед. иншоалло мо пешкаши харидорро мекунем. бародарои азиз, касоне ки мақсад дар ватсап роӣ кардагиест сурати мошина ами чизора, иншоалло пагай ё пагайга дар канал мешаванд. иншоалло худо нигаҳбон. ту курси имрӯза дар рӯи экран видеоро то охир тамошо кунед. бародаро калиса барои мотоблок, намедонам барои клӯхмайдакне, барои ҳамитария бародаро навай 950 сомонаш мега бо савдо карда мешавад. қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғантепа дар ҷои балон мезани ира бародаро. намедонам клӯх майда мекунад барои ҳамитари чизоай. рости гап ман намедонам. хай касони харидор бошед нашуда мефаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худаш дастрас кунед. марҳамат. бародаро присеби фурӯшӣ 4500 сомониш мега, састаяниш беҳад хубай мега. хайна присеба хитон бинед бо скидкаран мешидаст. қарор дорад дар ноҳияи бобоҷон ғафуров. нархша гуфтем 4500 сомонӣ мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. конкретни харидор боше мега рақамош қати занг занед, ҳатман скидка мешавад. касони харидори конкретни бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро мотоблоки нива қарор дорад дар шаҳри норак. 9 қувваи аспа дорад бародаро. хай навай ҳама комплект қати фурӯхта мешавад. намедонам қатиш бо чӣ дорад, гуфтагие ки комплект қати фурӯхта мешавад. навай мега хай кор фармидагие нави соза ина плук чизил дигар чизошам қатишиян. касоне харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро срочна мотоблоки фурӯшӣ ҳама чизҳояш қатия мега, тракторча ҳама чизҳояш қатӣ фурӯхта мешавад. нархша 7300 сомонӣ гуфта истааст бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. қарор дорад дар шаҳри душанбе. қарор дорад дар шаҳри душанбе 7300 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, нашуд мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бештар маълумот рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро мотоблоки брайт 400D қарор дорад дар ноҳияи рудакӣ. нархаш 5900 сомонӣ. мотоблок ай россия нав овардагиай фирмаи брайт. моделиш 400D бензиниай бародаро. ҳамаи состояниш 100% мега, ягон камбудӣ надорад, балонову френза ҳамаш дорад. касони харидор бошед, марҳамат мотоблока аз даст надиҳед бародаро, занг занед ба рақамо. марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. ина бародаро мотоблоки дизел моделиш 173 навай мега. бори магазинай бародаро. ҳамин чизое ки ҳамин ина дидаисе ҳамаш ай магазинам бародаро. нархаш 7500 сомоние. мақсад чанд намуд дора ба фикри ма, чанд намуд дора, дигар намудош ҳам ҳастанд. ай 7500 сомонӣ сар мешава. бори магазинанд. касони харидор бошед, қарор дора дар шаҳри рудакӣ, марҳамат занг занед. мотоблок 178 бародаро камаҳай қарор дора дар шаҳри ҳисор. салом бародаро, мотоблоки дизелни фурӯшӣ срочна мега 9 қувваи аспа дора. нав ай москва овардагиай, нави пачкай қатиш, мақсад дигар чизошам ҳастанд. инами ҳамаи бештар маълумот бародаро дар рӯи экран ҳамаи чизиш навистагиай. касони харидор бошед ё нашуд ами мотоблоки 178 фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. нархша 8400 сомонӣ мега. марҳамат занг занед. ина бародаро мотоблоки фурӯшӣ инами чизое ки дар рӯи экран дидаистед, як дунё дора барои ҷифкнак, барои пахта шунак, чун чизо дора. ҳамин бисёр ё чизош бародаро, бисёр гап задан дар кор нест бародаро. бахшиш нархша 15000 сомонӣ мега. қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. состояниш мега хубай, мақсад кор мекунад 100%. инами чизош қатӣ фурӯхта мешавад. присебам қатишай. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. мотоблоки ганта қарор дорад дар шаҳри рудакӣ.
намедонам бародаро бахшиш ё ноҳияи рӯдакиш мегӯянд ё шаҳри рӯдакӣ бахшиши зиёд ҳамеша ман намедонам. бензинияи бародаро 13 қувваи аспа дорад, нави пачка ҳай на 1000 сомониш мегӯянд нархша бо гуфтагие ки савдо карда мешавад ай на 1000 сомонӣ. касоне харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро мотори мотоблок суроғ мекардед, ина мо барои шумо ёфтем. қарор дорад дар шаҳри Душанбе 1500 сомонишо мегӯям. мотори бензинияй бародаро 6.5 қувваи аспа дорад. мотори холияй барои мотоблоки ремонткардагӣ бародаро. ина ҳамаи намудша ба фикрам дора ё я намуд дора намедонам. хай бештар маълумотро худтон дастрас кунед бародаро. касоне харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. мотоблоки Зубр қарор дорад дар шаҳри Рӯдакӣ. мотоблоки Зубр ҳамаш состояниш 100%, моториш 196, 15 қувваи аспа дорад, комплект фреза ва плуг дорад бародаро. нав панавай мега гуфтагие ки на панавай. қарор дорад гуфтем дар шаҳри Рӯдакӣ, нархша 20000 сомонӣ гуфта истааст, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад ай 20000 сомонӣ. касони харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. мотоблоки фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. соли баромадаш 2020 сол аст. срочно мега мефурӯшмош сум дар корай. ҳамаш 100% ай. гаранти қатъи бародаро. хайна хитон бинед присеп қатъишай бо намедонам чизе дора надора. нархша 16000 сомонӣ гуфта истааст, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад ай 16000 сомонӣ. ина бародаро касоне харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ашт фурӯхта мешавад барои шоли гандум ва дигарҳо, мақсад барои дравидан, шоли дравидана, гандум дравидана, барои ҳамин чизҳои бародаро. нархшани зурай 32000 сомониш мега. намедонам қатъиш чӣ дорад, чӣ хелай аниқша намедонам бародаро. ҳамин мора гуфтагиай касоне харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. мотоблоки фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 10000 сомонӣ мега. нав айрасия овардагия бародаро. моториш 186 ай. итари мотоблок бародаро ман худам доштам, замин ҷифт мекардам, беҳад ба қуввати мошоалло зуранд. хай худам доштам, дитта доштам бародаро. ҳамитари мотоблок мегӯм ки мотоблокҳои зуранд. 10000 сомониш мега. бо гуфтагие савдо карда мешавад. касони харидоре марҳамат занг занед. бародаро мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархша 3500 сомонӣ мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад. айрасия овардагия харидор бошад марҳамат бо савдо мега мешавад ай 3500 сомонӣ бародаро. бештар маълумот ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагиай. касоне харидор бошед нашуд мотоблок фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед.